ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хуш омадед мегӯям. Шерои нар имрӯз 3 августи соли 2024 мо навор кардем. Ростига баъри шумо навори имрӯзамон беҳад хуб мегзара. Илтимос аз шумо ва хоҳиш видеоро нагзаронед, тамошо кунед. Мошина имрӯз гирифтагем Opel Astra G, Opel Astra F, Mercedes-Benz C-класс, яъне ки заички сегодня нишон мега заички ҳаст бародари азиз. ВАЗ 21 10 ҳастай ва аз 21090 хулас мошинаи арзон гирифтагем ва ба талаботи худшон ҷавобгӯ маъқули дилтона. дӯстони азиз, барои реклама шумо метавонед ки ба мо муроҷиат кунед дар ҳамин рақамҳои рӯи навор мондагӣ. дӯстони азиз, якдонаи лайки бесма дареғ надорен, аз шумо хоҳиш мекунам подписатсияро зер кунед ва касоне ки меҳмон ҳастанд навори имрӯза моро нагзаронед ва тамошо кунед. мошинаи хуб гирифтагем маъқултон мешавад бародарҷонон. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москваски област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Маромад занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, инак ба эълони якми имрӯзамон мегзарем. дӯстони азиз, эълони якмон чия? Янака нигоҳ кунед. Opel Astra F дар Санкт Петербург ин машин қарор дорад, яъне ки касоне ки мақсад дар ҳамон тарафҳо ҳастай, барои ҳама одамо мақсад фурӯхта мешавад. Мошина солиш 2004, нархаш 340,000 рубл мега ба русӣ. Холи бензина. дӯстони азиз, объем моториш 1.6, яъне ки гуфтем одамо 16, коробкаш механикаи дӯстон. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, яъне рақамош +769 750 56 52 WhatsApp дорад бародари азиз. ҳамин рақамҳое ки дар поён ҳастай 71 81 идам WhatsApp ва дастиш 42 92 и дастиша. дӯстони азиз, Ленинградская област мега город Тасно 4, яъне ки 4 балон нав дар пеш электропакета. дӯстони азиз, хадавош навай. хулас мошин ягон камбудӣ надорад. 28000 пробег доштааст мошин. документи мақсад документиш ягон проблема нест. 100% документҳо. эълони диимо нагӯш мекунед ака. дӯстони азиз, Opel Astra F хоҳиши подписчикоя мақсад дар комментария бисёр менависонед дӯстон ки Astra F мон мақсад Astra F мондем аз Фархор. ин мошин дар Фархор қарор дорад. солиш 1990. дӯстони азиз, краскаш чотка нах мақсад нормали дарунаш вуруди салоншам бад нестай. хай 26000 сомонӣ мега нархша якамон. бензин плюс газай дар кузуфи Хеҷибек. дӯстон худш яъне ки Хеҷибек. объем моториш 1.6. дӯстони азиз, коробкаш механика. ин ҳам хеле ҳолат мошина хитон хай дидестен. дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, аз дуру аз наздик хай даруншам наишон дод. мошин хишу чотка нормально вуруди бад нест. рақамош охираш 17 шумо метавонед ки занг бизанем ба 983 83 сар мешавад. дӯстони азиз, ҳамаш 100% мақсад коробка хадавоиш гап неста мега. эълони сеюмонда мегзарем. дӯстони азиз, эълони сеюмонам Opel Astra F Иран солиш 1990 дар шаҳри Ёвон қарор дорад. касоне ки агар аз Ёвон маро тамошо карда истода бошед бародари азизи ман, дар комментария банависонед ки ёвониёем, мақсад салом ёки аз шаҳри Ёвон. нархша акаунт 23000 сомон мега. небкунед чи хел арзона. вроди салониш дроншам бад нест. дӯстони азиз, бензин плюс газай, кузовиш Хеҷибек. объем мотори 1.6 обычна, яъне коробкаш механика. дӯстони азиз, рақамаш охираш 57 52 ба 938 08 сар мешавад. ҳама WhatsApp дора, ҳам дасти. дӯстони азиз, шумо метавонед ки якада ҳатман аз номи канали Авто ТВ занг бизанед. иншоалло ки шумо до ба ягон мега арзон мекунам. мета 4 балон навай мега, аккумулятораш навка аге мега. ҳамин қадар ки документиш бучидагиай бародарои азизи ман. ина марҳамат 1990 имсол дар шаҳри Ёвон 23000 сомонӣ мега. чоткай хушрак маъқул томоша занг бизанед. эълони чоромонда мегзарем. дӯстони беҳтарини ман Opel Astra F боз дигари. ира солиш 1993. нархша 25000 сомонӣ мега. боз муомила дора, яъне дар шаҳри Душанбе қарор дорад. чихеле хайраи Душанбе мақсад чотка райрӯж да мошин гаштагай исӯсу.
бензин плюс газ, кузов седан, аби моторш 1.6 азиз, коробка я механика. Рақамш охирш 0591 953 сар мешавад. ҳам ватсап дора, ҳам дастӣ. мошин мегӯяд дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор 100%, хадавоиш 80%, дабалон пеш 100%, ақибаш 70%. документош нигоҳ ба даст то моҳи январ утилизатсия дора, яъне боз камтар дигар мега акамон арзон мешавад. нигоҳ кунед чӣ муомилаи хуб дора. 1993 сол дӯстони азиз, дар шаҳри Душанбе 25000 боз муомила доштааст. марҳамат, касида агар Opel Astra F 93 сол махлуд боша, ҳатман занг бизанед дӯстони азизи ман. ба эълони панҷумон мегзарем мардорои азиз. эълони панҷумон Mercedes Benz, яъне ки зайчик имрӯзамон нигоҳ кунед чӣ нарх наваш арзонай. соли 1995 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш акамон 32000 сомон мега. бензин плюс газай, кузовиш седан, аби моторш 1.8 дӯстони азиз, 0 аз Opel фарқ мекунад. коробкаш механика дӯстон. рақамаш охирш 2850. ҳам ватсап дора, ҳам дастӣ, метавонед ки шумо занг бизанед. мега мошинча 100% задагӣ пусидагӣ надора. мақсад моторш 100%, коробкаш 100%, чашкош варид пусидагӣ надора. нигоҳ кунед бародари азиз. харидори аниқ боша мега телефон кунам, мақсад боз муомилаи ман чақчақ бо чиса чақчақ мекунем. хулас ина 95 сол бародари азиз, шутка нест, мақсад арзонай 12000 сомонӣ. ҳолатш хуб, барен мошина бибинен, мақсад айпеш ҳай кунен. агар ки маъқултон шавад, муомилаи хуб кунен, агар иншоалло мошина бигирен, ягон дард надоштааст. инак ба эълони шашумон мегзарем. шербачое ки аз дуру наздик, яъне ки аз ғарибӣ тамошо дорем, дар комментария бисёр нависонем ки ака як балоки мақсад Mercedes зайчикора дар навор гир. зайчики имрӯзамон 1995 дар шаҳри Душанбе, сол нархаш 36000 сомонӣ мега. бензин плюс газ, кузовиш седан дӯстон, аби моторш 1.8, обычная коробкаш механика дӯстони азиз. 0620 охириш рақамош, ҳам ватсап дора, ҳам дастӣ, шумо занг бизанед. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега. задагӣ пусидагӣ нест. хулас объёмникадагӣ, мотор, коробка, хадавош, соз, балонош нав, дискои нав, мақсад дискои шапалоқ, дискои нав, аккумуляторш нав. мошин на хаду мега гаштаесай. газ бензин кор мекунад мега, яъне ки ин мошин срочно фурӯхта мешавад. якамонда камтарак маблағ дар кор шида будааст, барои ҳамин савдош кардесай. 95 сол дӯстони азиз, зайчики имрӯзамон, яъне ки сечкача 36000 сомонӣ боз муомила дорад. агар маъқултон боша, марҳамат занг бизанед, нашои документаш бо худтон пурсенаш. эълони ҳафтумон мегзарем. бародари азиз, ки инами именои ту тамошо дорем ара. Мерседеси дигаримон 95 сол, яъне дар шаҳри Душанбе ниякне. имрӯз чӣ хел мерседесҳои арзон мондем дӯстони азизи ман. нархш 31500 сомонӣ мега. боз муомила дорад. бензин газай, кузовиш седан, аби моторш 1.8 дӯстон, коробкаш механика. нигоҳ кунед. рақамаш охириш 7957, 888 77 қати сар мешавад. ҳам ватсап дора, ҳам дастӣ, марҳамат занг бизанед. мошин мега дар ҳолати хуб қарор дора. газ бензин, центр замок, люк нахаду, яъне ки мошин дани моментам хел гаштаесай. дискош та гап надорум, рости гап дарунашам салонаш тоза. нигоҳ кунед чӣ хел нормалне. мерседес охи бародари азиз. маъқултон боша, агар Benz класси имрӯзаимон 1995 ҳатман якада занг бизанем бародари азиз. ба фикрам иҷода нава моҳика баровардааш, балонош сиёҳ каге. желанитонам бибинед дӯстони азиз, ман маҷбуртон намекунам. мақсад эълони ҳаштумонда мегзарем. бародари азиз, эълони ҳаштумон ваз 2110. нигоҳ кунед чӣ хели цветиш сипсия, дискош чотка, мошини худаш дар худаш гуфтагеда. солш 2005 дар шаҳри Душанбе қарор дора. акамон ин мошина мега ки капек наметамаш мега. мақсад 14000 сомонӣ, шутка нест. бензин плюс газ, боз муомила дорад. мақсад дар кузови седан. нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯй машин. аби моторш 1.7 бародари азизи ман, коробкаи механика. рақамаш охирш 0505, яъне ки 2110 имрӯзамон молодёжни 14000 сомонӣ мега. рақамаш охирш 0505, ҳам ватсап дора, ҳам дастӣ. мошин якта мега краска талабай, баъд ҳуҷҷатш тамом шудага. бардора занг бизанем, мақсад
муомила кунед агар ки маъқултон боша. элони наҳамда монда мегзарем е бародар ва аз 21:10 нигӯ дар шаҳри Душанбе чихел мошин тоза хишро соли 2005 дар шаҳри Душанбе 18700 сомонӣ мега боз муомила чутка чақчақ мекунем мега бензин плюс газай кузовиям седан бародар азиз. объем моторш 1 ҳафтай коробкаш механика. мошин мақсад мега да як даст гаштага рақамаш охирш 78 400 24 хати сар мешавад. ҳам ватсап ҳам дастӣ. моторш зурай мега коробкашам зурай задагӣ надора мега мақсад номерош қати метавад. ина марҳамат бародар азиз 34 номерош даст. агар маъқултон боша дӯстони азизиман подписчикои муҳтарам занг бизанед ҳатман якада барои мошинша айдатиш клапас бигиренш. элони даҳамон намегзарем ғарибачо. элони даҳамон мошинон вапше капекай гуфтам ку дар аввали видео ки мошинаи хуб мондагим. шумо касоне ки тамошо ка омаден мақсади набоварӣ ҳосил кардем ки мошинаи арзон ва соз мондагим. ва аз 21:09 соли 2004 дар шаҳри Душанбе гаштаги хишру 11000 сомонӣ мега камон нархша бензин плюс газ кузоваш седан. объем моторш 1.6 коробкаш механика рақамаш охирш 0007 ҳам ватсап дора ҳам дастӣ. мақсад метавонед ки шумо занг бизанед. мошинча дар ҳолати хуб қарор дора мега мотор коробка хадавош мега 100% балнош 60%. ҳуҷҷатиш буҷдаги яъне ки инжектораи мошин яъне ки срочно савдо карда мешавад. ина марҳамат бародар азиз шутка нест. 11000 сомонӣ боз муомила дорад. агар маъқултон боша 99 имрӯзаи мо ба шумо ҳатман аз номи канали мо зангшон бизанед. иншоалло ки бо шумо да ягон сумига арзон мекунам метавад бародарон. дӯстон бародарон ва подписчикони муҳтарам ва касоне ки ғарибачо ва нав омагӣ дар канали мо меҳмонон фаромӯш накунем баҳри ҳамин қадар меҳнатҳои мо аз шумо эҳтиромона хоҳиш як дона лайки бесма дариқ надорен дар канал обуна шен. барои реклама шумо метавонед ки дар рақамҳои мо муроҷиат кунед. мақсад 970 31 37 агар дар ватсап дабоид карданӣ бошем ба 990 кунед ки ҳозир ватсапҳо безеб шудагиян. барои реклама марҳамат муроҷиат кунед. як донаи лайки бесма дариқ надор бародар азиз. подписатсияро зер кардами канали ма ва аз навори ҳаррӯзаи ма бохабар ша. ташаккур то ҳамин дам бо мо будед дӯстони азиз. то наворҳои оянда паноҳтон ба худо.